салом кадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз нонҳои асатинӣ пухтам ва дастури хамир барои шумо шинос аст. дастурро боз дар зери видео мегузорам, бубинед онро. ва барои дохилаш имрӯз бо себзаминӣ тайёр кардам. Себзаминиро ҷӯшонидам ва одатан бо себзаминӣ панир меандозам, вале ман имрӯз каме тағйир додам ва бо пиёзро каме то сурх шуданаш тафт додам ва онро бо себзаминии ҷӯшидашуда омехта карда намаку адвия андохтам вобаста ба хоҳиш. қаблан ман ин дастурро бо гӯшт ҳам монда будам ва ҳозир бо себзаминӣ аст. хамирро тунук мекунем бо даст, дар тахтаи кори равған мемолем ва асосан бисёриҳо бо орд мекунанд, вале бо орд хамир вазнинтар мешавад. бо анамин равған агар тунук кунед, хамир бисёр мулоим, сабук ва бисёр нозук меояд. хамирро тунук мекунем, дар дохилаш аз анамин себзаминиамон мегузорем. хамирамонро мепечонем ҳамон гуна ки дар навор дидед ва мегузорем дам бихӯрад ва то ин замон хамири дигарамонро тунук мекунем ва айнан ҳамон корро такрор мекунем. ва як хамири дигарро ман бо себзаминии хом кардам. як бор ин дастурро, ин чизро ҳам бисанҷед, бо ин ҳам боз маззааш дигар аст. ба худи ман бештар бо анамин себзаминии хом писандтар аст. хуб, хамир дам гирифт, як 10 дақиқа гузашт ва акнун онро тунук мекунем, миёнашро сурух мекунем ва ба муддати 15 дақиқа дар тафтон мегузорем ва баъди аз тафтон баровардан гарму гарм дар рӯяш маска мемолем. маска инҷо чӣ қадар бештар бошад, хушмаззатар мешавад ва ин корро дар гармии нон кардан дар кор аст. ва ҳамин ки нонҳои дигарро аз тафтон баровардем, ҳамаро рӯи якдигар мемонем ва мегузорем ки каме сард шавад. рӯяшро мепечонем ва баъдан барои аҳли хонавода пешниҳод мекунем. хуб, дӯстони азизам, нонҳо омода шуданд, каме сард шуданд. акнун онҳоро барои аҳли хонавода пешниҳод мекунам ва нишонаи дуруст омода шудани нонҳои асатинӣ ин аст ки нонҳо бояд мулоим бошанд, хамираш бисёр нозук бошад ва шарти асосӣ ин аст ки нишона он аст ки хамир бояд дар ҳама ҷо як хел паҳн шуда бошад, тунук шуда бошад, яъне як ҷои хамир ғафс, як ҷои хамир тунук набошад. ва ҳозир мебурем, мебинем ки мо ҳамин натиҷаро гирифтем ё не. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, нон мулоим аст, хамираш тунук аст, қабати боло боз тамоман нозук аст ва қабати поён каме ғафстар аст, вале баробар тақсим шудааст, зераш ҳам нағз пухта шудааст ва бе ягон таъриф хеле хеле хушмазза аст. ҳатман омода кунед. умедворам ин дастур писандатон меояд. нӯши ҷон ва то дидор, дӯстони азизам.